дар рӯзи охири чемпионати Осиёи ба ҷудо, ки дар шаҳри Бангкоки Таиланд ҷараён дошт, рақобатҳои вазни 90, 100 ва ҷамъи 100 килограмм миёни мардон ва ҳамзамон 78 ҷамъи 78 килограмм миёни бонувон сурат гирифтанд. Варзишгари тоҷик Ҷаҳонгир Маҷидов дар даври якум озод буд. Рақобатро аз даври дуюм бо варзишгари Тайпеи Чин Жи Гуан Лу оғоз намуд ва тавонист ки ҳарифи худро шикаст бидиҳад. Маҷидов бо иҷрои як партофти зебо соҳиби имтиёзи иппон гардид. дар даври чорякниҳоӣ Ҷаҳонгир бо варзишгари лубнонӣ Сагаипов рӯбарӯ шуд, вале дар ин рақобат зури бозуи Ҷаҳонгир бастандагӣ накарду баромадро дар даври тасаллобахш идома дод. дар даври тасаллобахш Маҷидов Шораҳматови узбекро ноком сохт ва имкони хубӣ ба даст овардани нишони биринҷиро пайдо кард. дар сабқати биринҷӣ Ҷаҳонгир Маҷидов варзишгари ҷопонӣ Калто Гринро мағлуб намуд. ҳамин тариқ нишони панҷуми биринҷиро Ҷаҳонгир Маҷидов аз ин чемпионати Осиё ба хазинаи дастовардҳои варзишии меҳан ворид сохт. дар вазни ҷамъи 100 килограмм варзишгари шинохтаи тоҷик паҳлавони сангинвазн Темур Раҳимов ҳунару маҳорати воло нишон дод. дар даври якум Темур Раҳимов бо варзишгари филиппин Кедо Эслекен даст ба гиребон шуд. Темур бар ин рақиби худ бо як вазари ғалаба ба даст оварда ба даври дуюм баромад. дар даври дуюм Темур Раҳимов тавонист ки ҳарифи ҷопонии худ Юта Накамураро аз сари роҳаш берун созад. ин нерӯсанҷӣ то голденскор идома карда, билохира паҳлавони тоҷик тавонист ки аз ҳарифаш имтиёзи иппон биситонад. дар даври ниманиҳоӣ ду варзишгари бо ҳам ошно Темур Раҳимов ва Магомед Умаров, ки Амуроти Муттаҳидаи Арабро намояндагӣ мекунад, ба ҳам омаданд. Темур Раҳимов Магомед Умари азимҷуссаро тавонист ки ба тахта пушт зада ғалабаи мутлақро соҳиб шавад ва ба финал барояд. дар финал бошад Темур Раҳимов бо варзишгари Кореяи Ҷанубӣ Ли Синьёб даст ба гиребон шуд. мутаассифона Темур Раҳимов дар ҷараёни рақобат бо 3 шидо муҷозот гашта ғалаба насиби варзишгари кореягӣ шуд. Темур Раҳимов бошад дар қаҳрамонии Осиё дар соли 2025 нишони нуқра ба даст овард. нишонҳои биринҷиро дар ин вазн Эмирхон Жолдошказиев ва Ким Минҷон моли худ сохтанд. аъзои дигари мунтахаби ҷудои Тоҷикистон Умедҷон Раҷабов, Караматулло Ҳакимов ва Виктория Кант дар мусобиқаи мазкур ба гирифтани нишонҳои ифтихорӣ камёб нагаштанд. ҳамакнун мунтахаби ҷудои Тоҷикистон бори аввал дар рақобатҳои даставии қаҳрамонии ҷудои Осиё ширкат мекунад. имрӯз дар даври аввал дастаи Тоҷикистон бо тими Туркманистон нерӯ месанҷад. ҷараёни рақобатҳоро телевизиони варзиш мустақиман пешниҳод мегардонад.